рӯзе устод ба ҳамаи шогирдонаш супориш медиҳад, ки касе чизе метавонад аз чизҳои ҷаннат биёрад. рӯзи дигар ҳамаи шогирдон бо худ чизҳои қиматбаҳо чизи ҷаннатӣ гуфта меоранд. яке соати тиллоӣ, яке табақи тиллоӣ, дигаре кӯзаи тиллоӣ ва дигар чизҳои қиматбаҳо меоранд. ғайр аз як шогирд. устод мепурсад: ту чӣ овардӣ? дар ҷавоб шогирд як халтача хоки оддиро пешкаши устод мекунад. устод ғазаболуд шуда мепурсад: ин чист ки ту овардӣ? шогирд мегӯяд: шумо худ супориш додед ки аз ҷаннат чизе биёред. ва ин хоке аст ки модари азизам ба рӯяш қадам зада буд. ман инро овардам, чунки пайғамбарамон фармуданд: биҳишт зери пои модарон аст. дӯстони азиз, фаромӯш накунед, барои мо фарзандон иди модарон ҳар рӯз аст.